ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои ҳамешагии канали Автотв, мардуми ютуб, мардуми ғариб. Дӯстон, имрӯз 21 май соли 2025 навор кардам бар шумо. Умедворам ки зиқ нестем бардро. Настрен аҳвол агар сол боша, тамошо кунед навори имрӯзара. Дар навори имрӯза чие? ВАЗ 2112. Грузовой газел аст бардро. Хулас Opel Astra F аст. Zephyr арзон аст ки арақи ҷабин карда рафта навор кардагим шаҳри клубда имрӯз пешкаш мегардем. Мақсад оли, қисса кӯтоҳ дӯстон, навора ба ҳазур тамошо кунед. меҳмоно, подписчико, касоне ки мақсад намомагин, ҳатман лайкчора бизанед, шумо ҳеҷ намеёбед канал, топ подписатса ва зангулара зер кунед, тамошо кунед навора. дӯстон, агар ки хона боша ё ки мошин ё ки замин ягон молу маҳсулот, техника чизе ки ҳаст, дар кор шава рафта аз наздик камера мекунем, пешкаши бинандагон мегардонем. Марамад видеора хатон бибинед. дӯстон, мегзарем ба эълони якми имрӯзамон. Эълони якмон чие? Якта вазак 2112 соли 2004 кӯҳна нест. Дар ваҳдат хулосига бардоро анаки бинен. Ира ҳуҷҷатош солона утилизатсия ҳам дора, расход вообще надора, мотор кадаги ҳамаи ҷош мақсад 100%. Дар шаҳри Ваҳдат аст. Бародораи Ваҳдатӣ ин мақсад аз дигар нуқтаҳо ба шумо қариб меғалта, яъне маблағ расход намекунен барои рафта дидан. 22000 сомонӣ бознаки муомила, бензин, газ, объёмотори 1.6, коробка бошад механика. Рақамон 003 31 43 ихе рақамам ҳасте бардоро. 003 314 33 WhatsApp ва ҳам дастӣ. ҳуҷҷат солона утилизатсия дорад, яъне ки расход мошин умуман надорад. Фақат харидоро боша, агар хай усту хати бирен дард ёфтен, сумша кам кадам мегирем бардоро. баъди ин эълон мегзарем. Грузовой газел ки дар шаҳри Данғара ин ҳол қарор дорад, анаки нигоҳ кунем бардоро. Деҳаи бульёни поён. Хулас солаш 1998, объёмоторш 1.8, коробка бошад механика, 15000 сомонӣ мега. 15000 сомонӣ. боз муомила. Аки нигоҳ кунед, муомилаи хуб дора мега акаон, муомилаи хуб. Газ, бензин. Рақамош ба +7 ва ба +990 ҳамҷа ҳастай бардоро метавонед ки хатон занг бизанед. Агар хоҳед ман як бор такрортон мекунам, +7 989 713 8802 ва рақами дигари охираш 71 71 ба 909 95 сар мешавад. Фақат конкретни харидорро маълумот кунед. Харидор набошед, хоҳишмандам ҳамшонате. Баъд сеюм эълон мегзарем дӯстон. Opel Astra F ки солиш 1990 май. Салоншам бад нест, хай 90 сол аллакай ҳами хамошин метабардор. Ана дар ноҳияи Зафаробод. Агар TikTok тамошо карда бошен, ғуломҷон бисёртар амира ноҳияи Зафаробода ба забон мегира, яъне 22000 сомонӣ бардоро. Бензин плюс газ дар кузови седан, хай объёмотори 1.6 оддӣ, коробка бошад механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Газ, бензин ҳар ҷо кор мекунад. Хулас мошин хуб. Фақат занг бизанед харидори ҳақиқӣ дар ҳамин рақамҳои +990 926 25 18 45 WhatsApp ва ҳам дасти яка. Газ, бензин бо плюс ҳамаи бардор нигоҳ кунед, люк дора. Дар ноҳияи Зафаробод. Динамош мехонад, бовар кунед, агар рабарак ай душанбе то клуб биё ё ки ай клуб то душанбе гӯшод кар мешавад мақсад. Ба чорум эълон мегзарем дӯстон. Opel Astra F ки солиш 1990 ана дар шаҳри Душанбе аст, 21000 сомонӣ нархи автомобил, бензини холли бензин, газ надора. Дар кузови хеҷибек, объёмоторш 1.6. хуб, коробка бошад механика. Свеч сирх. Рақамҳо ба +990 881 0053 47 WhatsApp яка ва ҳам дасти марҳамат кунед, занг бизанед. Мошин ҳуҷҷатош 1 моҳ мондагӣ мега. Моторош дуд намекунад умуман. Бензини холли, кам расходай, хулас хуб расходай, яъне ки бад расход нест. Ништяк. Бално сеташ бошад 70%, якташ 50% мондагӣ. пӯшидагӣ умуман надора. Хай бача салона бинем хатон. Тозагира. Ба 5 миллион. Салом адруди ҳамешагии худбари шумо дӯстони азиз. Имрӯз ман баҳри шумо якта тамғаи автомобили Opel Zephyr ки солиш 2000 май пешниҳодтон мекунем бардоро, тамошо кунед. Хулас даруни мошин, ҳолати мошин бад нест, санҷ хуб, яъне коробка механика бардоро, коробка механика солиш 2000
аби мотор 1.8 газ бензин, мақсади гап 100% кор мекуна шербачо. Фақат харидорои ҳақиқӣ. Ака нархира чанд мегӯй? 55,000 сомонӣ мега. Ака мо насиб боша муомила мекунем. Чёрный свет, свет сиёҳай бардоро. Ба тараф бесем ашмо дашом метам ки мақсад маххут ношава. Агар рақамҳои дастӣ акара мемонам WhatsApp надошта дастай, хай да WhatsApp хидам баъд занг мезанед ё ки бардоро. Мошин дар шаҳри Кулубай. Мошин дар шаҳри Кулубай ниҳол қарор дорад. Қариб солона документ дорам ака? Як моҳ қариб якни мошин. Якни моҳ шида ки мақсад документ кардагем гуфакамон. Таи 2 моҳина ака. Ози время че бардоро? Ози время ами бодринг помадор тарбуз харбуза. Мақсад мошинча хизмат мекунад баъди шумо. Фақат харидори ҳақиқӣ марҳамат кунед, занг бизанед. ҳолати мошин бад нест. хай атайга запаска дора иҷода бардоро. мақсад одамия як кор меғалта истифодаш мекунед. мегзарем ба алони шашам. Ана ки бардоро ами зефира ки навор кардам, ана ки ура бинен, ира бинен. Ир Opel Zafira ира солиш 1999 57,000 сомон мега. Ака бинен. Хуб, бензини холӣ дар кузови минивен, ака салони ҳам бад нест. Неки мегумтон ба ӯ салонш намебурад. Салони тозатарак буд, ҳам бо 4 свет вай. Бензини холӣ, аби мотори 1.8 холӣ механика. Рақамон 903 0052 30. WhatsApp ака ба ҳам дасти. Хай агар маъқултон шава шербачо, як ҳамаи автомобилое ки ман мақсад пешкаштон мекунам, аз наздик рафта бибинен. Исусия важдени кунен, маъқултон шава бигирем бирем бардоро. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сабаби фурӯхтанаш ҳамае ки маблағ дар кор аст, тамоми намеқа. Ям бад нест, 99 ки солаш. Ба 7 миллион мегзарем дӯстон. Боз як тайга Opel Zafira дӯстон, ира солшам 99 дар шаҳри Душанбе аст бо нархи 60,000 сомонӣ. Танҳо бензин. Анаинаш бошад кузоваш универсал. Аби мотор 1.6, коробка бошад механика. Ҳайка нолда фарқ кесад аз Zafira ки мақсад пешкаштон кардем дӯстон. Коробка яъни механика. Рақамон 003 22 34 85 WhatsApp яка метавонед ки занг бизанед ё ки рафта аз наздик бибинед. ҳолати мошин бардоро вуруди бад нест. чихе ки худтон десен дар Душанбе мақсад райраш гаштайгай. Ака да асфалт бигарда сангаш мераса бардоро. Да ов мегашт, мақсад овош мерасид. Агар ки шумо бигем каматам хуроб шудагар Исуса. Вобаста ихтон да бардоро. Мегзарем ба илони 8-м. Бовар кунед гап зана збонам хеле тав хурдесай. Opel Vectra B ира солш 1997 дар ёвон аст. Бардоро ёвони агар ҳамиҷа боше шумо бо нархи 31500 сомонӣ ки 97 сол Opel Vectra B ра гуфтеса якамон, боз ҳатман муомила мекунем. Газ бензин дар кузови седан бардоро. Аби мотори 1.6 коробка механика. Рақамош 937 17 17 41. WhatsApp яка ба ҳам дастӣ. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сентер замок, 2 дари пеш электропакет, хулас мотор, коробка, ходовой мошини, документ ва утилизатсия ҳам ҳастай. Боз камтар дига муомила. Бардора мошин ҳолатш биқагия ки якамон 31500 сомонаш мега. Хай ки як бинен агар арзон куна бо хуб. Ба дигари эълон мегзарем. Любителои Nexi бардора ки аз аввали навор диден, мақсад обложка видеора 10500 сомонӣ ё ки 8000 чанқа ҳамё драст боша, гуфта навора тамошо кардем бардора, анами баҳри шумо мошино. Дайвоне ки солаш 1997 дар Душанбе, светиш сафед 10500 сом. Бензини газ, мотор 1.6, коробка механика. Рақамо 887 71 77 боз 71. WhatsApp ҳам дастӣ. 98 сол ҳуҷҷат тамом шидагай, утилизатсия надора, транзит воздух. Каги мақсад бардоро боз камтар дига савдо меша мега. Ин мошин роз гап
هیچی نداشته. با دهم اعلام نگذاریم دوستان. بردارو خیلی کم کم شوخی هم در کارای. با دیل نگیرین خواهشمندم. دایوانک 30 سالش 1996 در شهر کلوب است. در نزدیک گسینسای چنار. چه که خودتون دستین؟ کسی که کلوب بدون مقصد برداری کلوب باشه اگر پیش نمی گسینسه دای ماشین. سالش 96. 8,500 سومانی گاز بنزین، موتور 1.6 коробка механика. رقم 981 11 44 89 واتساپ яка با هم دستی. ماشین نخدای. میگیری همکنی میگردی. خریداری انیق. утилизация دارد. ترانزیتای باز کمتر دیگه ارزان میشه میگه. ببینین 8.5 تاش گفته سای با ارزان میشه میگه خیلی. اگه در مسئله حجت حتما در همه رقم‌های آخرش 44 89 میتونین که مراجعت کنین بردارو. خیلی بردارو ویدیو را خودتون دیدین. اگه حتما در کانال لایک مونید پس سر زیر کنین بردارو برای نم خیلی نواری جالب حتما دستگیری کنین. برای رکلام کردن دوستان میتونین که مراجعت کنین. در کارشوا رفته از نزدیک کامera میکنیم. پیشکشی بینندگان میگردم. پناهتون به خدا دوستان.